салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. қаҳрамони ду каратаи олимпӣ оид ба шиноварӣ Кирсти Ковентри аз бозгашти варзишгарони Русия ва Беларус ба мусобиқоти байналмилалӣ ва роҳ ёфтани онҳо ба бозиҳои олимпии соли 2024 дар Париж пуштибонӣ кард. Ковентри узви шӯрои иҷроияи кумитаи байналмилалии олимпӣ ва дар суҳбати охиринаш гуфт ки дар ин бора бо ман машварат карданд ва бо бисёр варзишгарон суҳбат кардам. Азбаски президенти кумитаи байналмилалии олимпӣ Томас Бах тасмим гирифт ки ин машваратҳоро баргузор кунад, ман фикр мекунам ки ин бояд рӯй диҳад. Дар ниҳоят арзишҳои олимпии мо бояд кушода бошанд ва ҳамаро қабул кунанд. Аз ин рӯ ман розӣ ҳастам ки ин қадами аввал аст ва биёед бубинем ки аз он чӣ мебарояд, гуфтааст Ковентри. Рӯзи 25 январ кумитаи байналмилалии олимпӣ эълон кард ки эҳтимоли бозгашти русҳо ва беларусҳо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ дар мақоми бетараф бо риояи қоидаҳои қатъии варзишгарон эҳтимолан ба роҳ монда шавад. Охир рост мегӯянд, ҷанг ба варзиш чӣ алоқамандӣ дорад? Ин поймоли арзишҳои демократӣ аст. Александр Овечкин дар феҳристи беҳтарин бозингарони таърихи Лигаи миллии хоккей дар ҷои шашум қарор гирифт. The Athletic силсилаи худро дар бораи рейтинги 100 беҳтарин хоккейбозони таърихи муосири НХЛ нашр кард. Капитани Вашингтон хоккейбози машҳури рус дар зинаи шашуми рейтинги мазкур ҷойгир аст. Дар радабандии мазкур хоккейбози рус аз хоккейбозони машҳури дигар Доминик Хасек ва Никлас Лидстром боло меистад. Ҳамлагари 37-солаи рус бо 812 гол дуюмин беҳтарин нишонзан дар таърихи лига мебошад. Уэйн Гретски бо 894 гол пешсаф аст. Овечкин 9 маротиба ҷоми Морис Ричардро ба даст овардааст ки беҳтарин нишонзани Лигаи миллии хоккей дар мавсими муқаррарӣ мебошад. 3 маротиба ҷоиза барои бозигари пурарзиш бо унвони Харт Рофей ва 1 маротиба ҷоизаи беҳтарин нишонзани чемпионат Артрос Трофей моли худ кардааст. Овечкин дар соли 2018 бо дастаи пойтахт ҷоми Стенлиро ба даст овард. Александр дар 1326 бозии дуюмии Лигаи миллии хоккей 1464 хол ба даст овард. Хулоси калон, агар нафаҳмидед, ин одам Роналдои хоккей аст. Хавиер Тебас премьер-лигаи Англияро барои он интиқод кард ки дар бозори трансферӣ маблағҳои аз ҳад зиёд сарф мекунад. Бино ба иттилои васоити ахбори омма, бошгоҳҳои премьер-лигаи Англия дар равзанаи интиқоли зимистонаи ҷорӣ беш аз $1 миллиард харҷ карданд. 37% ин маблағ ба дастаи Челси рост меояд ки Тод Боули 323 миллион фунт масраф намудааст. Мо премьер-лигаро пурқувват мехонем, аммо ин тавр нест. Ин ба миллионҳо маблағҳои бошгоҳҳои фасодзада асос ёфтааст. даромади доимии онҳо барои онҳо кофӣ нест, гуфт президенти Ла Лига дар Твиттер. Ба твит Тебас видеоро ворид кард ки дар он директори генералии Ла Лига Хавиер Гомес сармоягузорӣ ба бошгоҳҳои Ла Лига ва Премер-лигаро муқоиса мекунад. Гомес гуфтааст ки мо мехоҳем ки дастаҳои Ла Лига он чизро ки ба даст меоранд худашон сарф кунанд. Бо вуҷуди ин ба сармоягузорон маҳдудиятҳои муайян ба роҳ монда шавад. Онҳо бояд аз ҳисоби даромади худи бошгоҳ масраф намоянд, на аз тиҷорати нафту маводҳои мухаддир. Тибқи маълумотое ки мо дорем, Премер-лигаи Англия давоми 5 соли охир 3 миллиард евро аз даст доданд ва Ла Лига бошад дар ҳамин давра 250 миллион евро зарар дид. Гап дар сари он аст ки дар ҳамин давра саҳмдорон ва сармоядорон ба Премер-лигаи Англия 3,5 миллиард евро сармоягузорӣ карданд. Дар Ла Лига дар давоми 5 сол саҳомон 450 миллион евро сармоягузорӣ намуданд. Ин ояндаи бошгоҳҳоро зери хатар мебарад. Вақте сармоягузорон аз курсии раҳбарӣ мераванд, дигар бошгоҳ ба муфлисшавӣ ва нобудшавӣ рӯбарӯ мегардад. Мо фикр мекунем ки ин як доме аз ҷониби сармоягузорони хориҷӣ дар сурати амрикоиҳо ва арабҳо мебошад, гуфтааст Хавиер Гомес. Ана пулдорон миёни худ чӣ рақобатҳо доранд? Ғамхории испаниҳо ба англисҳо ба оне монанд аст ки вақте ҳамсояи ман пулдор аст ва ҳар рӯз мошини нав мехарад, ман ба суд шикоят мекунам ки ҳамсояи маро пеши роҳашро гиред ки ба истилоҳ банкрот нашавад. Ана дилсӯзӣ. қаҳрамони UFC дар вазни сабук Александр Волкановский интизориҳои худро дар мавриди рақобат бо Ислом Махачев дар UFC 284 гуфт: вақте ки ман худро дар назди Махачев мебинам, ҳама чиз тағйир меёбад. Ҳамин ки ман ба ҳаракат даромадам ва бо дастонам ӯро задам, ӯ кӯшиш мекунад ки маро дар партер бигирад ва ба худ мегӯяд: ин лаънатии майдаяк ин қадар сахт аст, ман рост шуда боз ба сару рӯи ӯ муш мезанам, он вақт ӯ нороҳат мешавад. Ман бояд рақобатро бо услуби ростоб бо худ бигирам. Агар маро хобонад, боз
боз мехезам, ман бояд ӯро мушборон кунам, шумо бояд маро ғолиб бубинед, гуфтааст Волкановский. Айнан ҳамин гапро Конор, Парье ва Геджи ба Ҳабиб мегуфтанд, вале дар вақти ҷанг фақат рӯи замин хоб буданд. боварӣ дорам ки ислом ҳам ғолиб мешавад ва ҳам суруди алларо болои сари Алекс мехонад. Балагун дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионати Фаронса аз Килиан Мбаппе пеш гузашта дар Лига 1 беҳтарин нишонзан гардид. ҳамлагари Ремс ки аз Арсенал тариқи иҷора омада буд, дар бозии даври 21 чемпионати Фаронса бо дастаи Лореан хетрик кард ва шумораи голҳояшро ба 14 адад расонид. Ба ин тартиб Балагун ҳоло бо касби 14 гол дар садри ҷадвали нишонзанҳои мусобиқа қарор дорад. ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе бошад, то ҳол 13 гол дорад ва дар мавқеи дуюм баъди Балагун месад. баъди Балагун ва Мбаппе Терем Мофи аз Лориан, Неймар аз ПСЖ, Ҷонатан Девид аз Лил, Висам Бенедер аз Монако ва Александр Ляказет аз Лион ҳамаашон бо 12 голӣ ҷойгир шуданд. ин Мбапперо гуфтем бо Ҳоланд ҷои Роналдуру Мессиро мегиранд ки не, Мбаппе ҳоло бо Балагуну балову баттар баробар шуда наметавонад. куҷо Ҳоланде ки дар як рӯз кадом рӯз 20 гол мезанад? голи Барселона шояд бо сабаби нодуруст иҷро шудан бекор карда шавад. бошгоҳи каталонӣ дар бозии даври 17 чемпионати Испания бар муқобили дастаи Бетис 2-1 пирӯз шуд. дар дақиқаи 65 шогирдони хави бо шарофати голи Рафиня ҳисобро боз карданд. ба фикри намояндагони Бетис дар ин эпизод ба зарбаи ҷаримавӣ ки пеш аз гол анҷом дода шуд диққати ҷиддӣ додан лозим аст. эҳтимол нимҳимоятгари каталонӣ Френки де Йонг зарбаи стандартиро аз нуқтаи нодуруст иҷро кард ки аз он ҷо бояд тӯбро ба бозӣ намедаровард. пас аз кашидани тӯб Алекс Балде вориди майдони ҷарима шуд ва тӯбро ба Рафиня пас дод ки ӯ тӯбро ба дохили дарвоза фиристод. доварони ВАР эпизодро барои офсайд тафтиш карданд ки ин тавр набуд ва сардовар Рикардо де Бургос Бенгоече голро ҳисоб кард. бозингарон ва мураббиёни Бетис ин фурсатро зери шубҳа бурданд ва барои бекор кардани гол дархост фиристоданд. Бетис мехоҳад бар зидди мақоли оби рехтаро бардошта намешавад кор кунад. аслан баҳонаро ҳамонҳое мекобанд ки беҳунаранд. як вақт ман ҳам дар як гӯштини наврӯзӣ ҳарифам бардошта зад, бовар кунед ба пушт дар рӯи замин хобам ва иддао дорам ки ҳалол нест. дигар аз Криштиану Роналду чунин хабарҳо мегӯем. Роналду беҳтарин нишонзани Алнаср Талискаро ба зодрӯзаш табрик гуфт. табрик мекунам шарик, навиштааст Роналду бо забони португалӣ дар Твиттер. нимҳимоятгари бразилӣ Талиска феълан беҳтарин нишонзани Алнаср аст. ӯ дар 12 бозии Лигаи Олии Аравистон 12 гол дорад. бечора Роналду аз Ҳоланду, Мбаппею, Мессию дигарон гурехта ба Аравистон рафт ки унҷо боз Талиска пайдо шуд. Роналду ба $200 миллион солона вазифааш табрик гуфтани зодрӯзҳо аст. аз фурсати муносиб истифода бурда Идрисҷон писари акаи Фаризро ки бо Талиска дар як рӯз таваллуд шуданд ба рӯзи зодрӯаш табрик мегӯем. Идрис падарат шиштагии хестагиш дар Идрисҷон мегӯяд. ғамш натеохӣ хичам қариб омадай. ба ҳамин тамом то дидор хайр.